тамошобинони Сомонаи Фараж, барномаи иттилоотии ҳафт хабари ҳафта манзури шумост. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. чаро Роналдо ба Тоҷикистон наомад? вохӯрии вазирони мудофиаи Тоҷикистону Қирғизистон. Арабистони Саудӣ барои нерӯгоҳи барқии обии Роғун $100,000 қарз дод. ба ҳар як хона шоҳнома тӯҳфа хоҳад шуд. тӯҳфаи Рустами Эмомалӣ ба Фарух Ҳасанов. ба мероси ЮНЕСКО дохил шудани Атласу Адрас. дастгир шудани шиканҷадеҳи ноболиғ. рӯзи 5 декабр зимни суханронӣ дар симпозиуми байналмилалии илмӣ ба ифтихори 115-солагии академик Бобоҷон Ғафуров президенти кишвар дастур дод, ки ба хотири огоҳии ҳарчи бештари мардум аз таъриху фарҳанг ва тамаддуни аҷдодони хеш шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ нашр ва ба тамоми мардуми мамлакат дастрас шавад. من امروز در این کنفرانس اعلام می‌دارم که همچنین که ما تاجیکان را ترجمه کرده پند کردیم، انا همین اثر بیزوال را شاهنامه را چنین چاپ کنیم، به هر یک عائله تقدیم کنیم. рустами Эмомалӣ ба Фарух Ҳасанов хона тақдим кард. рустами Эмомалӣ раиси шаҳри Душанбе ба Фарух Ҳасанов, ғолиби озмуни телевизионии Россия «Ну-ка все вместе» калиди хонаи сеҳуҷрагиро тақдим кард. овозхони 25-солаи тоҷик Фарух Ҳасанов дар озмуни овозхонии «Ну-ка все вместе» шабакаи телевизионии Россия 1 бо касби 98 овоз аз 100 овози имконпазир ғалаба ба даст овард ва 5 миллион рубл ҷоизаи асосии ин озмунро соҳиб шуд. Фарух Ҳасанов пас аз гирифтани ҷоизаи асосии озмун гуфт: ман ифтихор мекунам ки тоҷик ҳастам ва ман мехостам исбот кунам ки мардуми тоҷик ба ғайр аз корҳои сохтмонӣ дар хондани суруд ҳам ҳунарвар аст. мухлисони сершумори футболи Тоҷикистон иштироки ситораи футболи ҷаҳон Роналдоро дар ин бозӣ беқаророна интизорӣ доштанд, лекин ин футболбози маъруф ба Душанбе наомад. пеш аз бозӣ бошгоҳи Истиқлол бо такя ба маъмурияти бошгоҳи Ал-Наср хабар дод, ки Роналдо дар дидор бо Персеполиси Эрон ҷароҳат бардошта, то ҳол шифо наёфтааст. бо вуҷуди ин 17750 нафар мухлис дар варзишгоҳ ҳузур дошт ва мухлисон шоҳиди 2 гол гаштанд. бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба итмом расид ва дастаи Ал-Наср ба даври плей-офф роҳ ёфту Истиқлол бошад мусобиқаро ба анҷом расонид. вазири мудофиаи Қирғизистон Бактибек Бекбалотов ба сафари корӣ ба Тоҷикистон омада ва бо ҳамтои тоҷикаш Шералӣ Мирзо вохӯрӣ анҷом додааст. таври Сомонаи вазорати мудофиаи Қирғизистон хабар медиҳад, вохӯрии вазирони мудофиаи Тоҷикистону Қирғизистон дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд баргузор гардидааст. ҷонибҳо зимни мулоқот оид ба масъалаҳои мубрами имрӯза ва ҳамкориҳои дуҷонибаи ҳарбӣ табодули афкор карданд. наминаи мустақими ҷумҳурии Тоҷикистон анъанаи бофтани Атласу Адрас ба феҳриsti мероси ғайримоддии башарияти ЮНЕСКО ворид гардид. дар ин хусус Амид Ховар бо истинод ба Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар додааст. байни ҳукумати Тоҷикистон ва Фонди Саудии Рушд созишномаи қарзӣ ба имзо расид, ки дар он маблағгузорӣ ба идомаи сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун аз ҷониби ин фонд пешбинӣ шудааст. тавре ки дафтари матбуоти Вазорати молияи ҷумҳурӣ хабар медиҳад, созишнома аз ҷониби вазири молияи Тоҷикистон Файзиддин Қаҳорзода ва раиси Фонди Саудии Рушд Султон Абдураҳмон Алмаршад ба имзо расид. ҳадафи асосии ин созишнома ин иштирок дар маблағгузории сохтмони иншооти нерӯгоҳи барқии обии Роғун ҷиҳати таъмини нерӯи барқи барқароршаванда барои афзоиши истеҳсоли нерӯи сабз ва пешбурди иқтисоди сабз дар Тоҷикистон мебошад, омадааст дар хабари вазорат. мувофиқи қарордод Фонди Саудии Рушд барои идомаи сохтмони нерӯгоҳи Роғун дар ҳаҷми $100 миллион қарз медиҳад. дар бораи шартҳои додани қарз аз ҷумла меъёри фоизӣ, муҳлати пардохти қарз маълумот дода нашудааст. дар шабакаҳои иҷтимоӣ сабти видеои латукуб ва бо электрошокер азобу уқубат ва шиканҷа додани як ноболиғ аз ҷониби як марди калонсол, ки як нафар дар ҷараёни сабт ӯро бо ном Фирдавс ном мебарад, нашр шуда мавҷи вокунишҳоро ба бор овард. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон 5 декабр ин нафарро дастгир кард. маълум гардид, ки ин ҷавон Фирдавс Қудратуллозода буда 18 сол дорад ва зода ва истиқоматкунандаи кӯчаи Бинҳисора, ки ноҳияи Сино аст. вобаста ба ҳодисаи мазкур парвандаи ҷиноӣ тартиб дода шуда, санҷиш идома дорад. مرتبه دیگه هم استفاده کرده بوده
پیگیری برنامه نوبتی ما باشید. خیر.